ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футзал. Шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз бозиҳои муҳимтарин дар доираи рақобатҳои даври ҳафтуми Суперлигаи футзали Тоҷикистон. имрӯз дар анҷоми рақобатҳои марҳилаи якум дастаи Амонатбонк дар баробари пешсафи ҷадвали мусобиқа дастаи Сипар аз шаҳри Хуҷанд нерӯ месанҷад. ҷои ёдоварист ки Сипар ягона дастае аст ки токунун имтиёз аз даст надодааст, на ягон мусовӣ дорад, на ягон бохт ва онҳо ҳоло бо ба даст овардани 18 имтиёз баъд аз 6 бозӣ садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа ҳастанд ва ду пирӯзӣ муқобили ҳарифони асосӣ Истиқлол ва Соро Компания гувоҳ аз он аст ки дар мавсими кунунӣ дастаи соҳили Руди Сир ҳадафҳои бузург дорад ва мехоҳад аз нав унвони қаҳрамониро ба худ баргардонад. албатта ҳоло танҳо марҳилаи якуми мусобиқа аст, дар пеш моро боз марҳилаи дуюм ва баъдан албатта марҳилаи плей-офф интизор аст ки маҳз дар охир ғолиб муайян мешавад. аммо аз ҳоло маълум аст ки хело ҳадафҳои бузург дорад дастаи Сипар. баъд аз баргашти худ дар ҳамин гуна онҳо ҳунарнамоӣ доранд. аз сӯи дигар онҳо зидди яке аз дастаҳои рӯбарӯ мешаванд ки ҳайати бисёр хуб дорад, вале дар оғози мавсими нав ҳоло на он қадар натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст ва тавре мо мебинем Амонатбонк бо ба даст овардани 9 имтиёз аз 6 бозӣ дар қисми миёнаи ҷадвали мусобиқа ҷо гирифтааст. ҳайати панҷгонаи аввали дастаи мазкур ва гурӯҳи бозгарони эҳтиётии даста барои мо болотар муаррифӣ шуд. ҳатман дар бораи интихоби мураббиён ман баъд аз чанд лаҳза барои шумо хоҳам гуфт. ҳамчунин Сергей Каридзе мураббии дастаи Сипари шаҳри Хуҷандам ҳайати худро барои рақобати имрӯза интихоб кард. хуб дӯстони гиромӣ, аз рақобати имрӯза бо иштироки ин дастаҳо мо қабл аз ҳама ҳунарнамоии бисёр хубу рақобати арзандаро интизорем ва бояд бигӯем ки ин яке аз ҷуфтҳое аст ки дар он рақибони дорои таҷрибаи баланд бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, ҳам аз нигоҳи зарфияти кадрӣ, ҳам аз нигоҳи оне ки чӣ гуна маҳоратҳои инфиродӣ доранд футболбозон дар ҳар кадоме аз ин дастаҳо. аз ин хотир мо як набарди бисёр хубу хотирмонро умедвор мешавем ки ин дастаҳо барои мо пешниҳод мекунанд. шахсони расмии рақобати имрӯзаро бояд барои шумо муаррифӣ кунем. сардовари рақобати имрӯза Сафаралӣ Маҳмадизода аст аз Душанбе, ба ӯ кӯмак мекунад Комрон Хайруллозода ва Абубакр Маҳмадов. Байси Сонясанҷ Аминҷон Шокиров дар бозии имрӯза кор мекунад. нозири доварон Холмурод Зардов аз Душанбе ва комиссари бозӣ Ориф Ҷураев аз Душанбе ҳастанд. ҳама чиз тайёр аст барои шурӯи рақобати имрӯза ва мо баъд аз чанд лаҳза баъдан бозигарони ҳар дастаро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. хуб, бозӣ шурӯъ мешавад. Амонатбонк бо пироҳанҳои ранги сабз ки хоси бонки мардумии Тоҷикистон аст вориди майдон шудааст, зеро онҳо мизбони рақобати имрӯза ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 2 Хушбахт Исоев аст, бозигароне ки дар мавқеи дигар ҳастанд. рақами 10 капитани даста Умед Кузиев, рақами 55 Собир Гуляков, рақами 4 Муҳсин Муҳаммадзода ва рақами 14 Насим Шарипов. сармураббии даста Шерзод Ҷумаев аст. ҳамчунин гурӯҳи дигари бозигарон инҳо дарвозабон Муродҷон Муродов, рақами 1 рақами 7 Идибой Олимов, рақами 11 Рамзан Рохонов ва рақами 17 Манучер Шарипов ҳастанд. ҳайати дастаи Сипар панҷгонаи аввал аз бозигарони зерин иборат. рақами 22 дарвозабон Фирӯзбек Муродов, рақами 20 Лаша Куртанидзе, рақами 14 Рустам Ҳамидов, рақами 10 Парвиз Раҳматов, рақами 9 Эдуардо Агналдо. бозигароне ки дар ҳайати эҳтиётӣ имрӯз боқӣ монданд. хуб, лаҳзае ки Собирҷон Гуляков зидди Рустам Ҳамидов қоидаи бозиро вайрон кард, мо такроран дидем. рақами 88 Муҳаммадҷон Шарипов, рақами 36 Рафаэл Камило, рақами 13 Филиппе Виера, рақами 8 Иқбол Воситзода капитани даста, рақами 78 Баҳром Хоҷа Саид Хоҷаев, рақами 55 Мунир Саид Шарипов, рақами 17 Хусрав Қаюмов ва рақами 75 Назифхон Набиҷонов.
сармураббии даста тавре гуфтем мутахассиси рус Сергей Каридзе ба ҳисоб меравад. дар даври гузашта дастаи Сипар тавонист муқобили Соро Компания бо ҳисоби калон пирӯзӣ ба даст орад 3-0. аслан ҳисоби калон гуфтан дар футзал 3-0 шояд чандон дуруст нест, зеро дар футбол мо чунин мегӯем, аммо дар футзал тафовут агар 5 голро ташкил диҳад, дар ин сурат баъдан ҳисоби бузург гуфта мешавад. ҳоло фурсати бисёр хубе барои бозигарони Сипар буд, аммо тавре дидед зарбаи задаи Парвиз Раҳматов хато рафт ва дарҳол дар ин байн ба бозигарони дастаи Амонатбонк муяссар шуд ки ҳуҷуми бисёр хуберо ба роҳ монанд. зарбаи задаи Умед Кузиев, бале тавре мебинед зарба хело ҳам баланд рафт. фишори бозигарони дастаи Сипарро мебинем ин лаҳзаҳо ва бибинед таъсири ҳамин фишороварӣ онҳо ба чӣ оварда мерасонад. Амонатбонк хато мекунад. Умед Кузиев дақиқар агар бигӯем зарбони дастаи мазкур ба иштибор роҳ дод дар назди дарвозаи худ ва фурсати аввалин барои бозигарони дастаи Сипар бо гол ҷамъбаст мешавад. дар ин лаҳзаҳо тавре мебинед Агналдо ба задани гол муваффақ шуд. Эдуардо бо як зарбаи бисёр ҳамдақиқ вақте аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дароварданд, бозигарони Сипар дарвозаро ба нишон гирифт ва бо ҳамин тавонист голи аввалини рақобати имрӯзаро ба ҳадаф расонад. бори дигар метавонед бубинед Муҳсин Муҳаммадзода пеширои бозигари ҳарифро гирифта истодааст, аммо ба пуррагӣ ӯро маҳкам намекунад. тӯб аз паҳлӯи ӯ мегузарад ва дарвозабон Хушбахт Исоев ҳам инҷо ҳеҷ коре аз дасташ намеояд. ман тавре гуфтам болотар ҳамон фишори баланди бозигарони дастаи Сипар боис ба ин гол шуд, зеро онҳо тавассути ҳамин фишори баланди худ ҳарифро маҷбур карданд ки хато кунад. аз пӯи худи Умед Кузиев тӯб аз майдон берун шуд ва баъдан дар рафти фурсати беҳтарин барои Умед Кузиев инҷо, аммо имконият аз даст рафт. хело хуб гузашт аз ҳарифон ва як ба як баромад бо дарвозабон, аммо Умед Кузиев натавонист ки сари вақт ва бехато зарба занаду дарвозаро рахна кунад. инҷо иштибоҳи навбатӣ бозигарони дастаи Сипар, аммо Муҳсин Муҳаммадзода тӯбро аз даст медиҳад. Рустам Ҳамидов чанд лаҳза пештар аз ин хато карда буд. Парвиз Раҳматов инҷо худаш баъд аз ҳаракатҳои зиёд мавқеъ пайдо кард ва ниҳоятан зарба ҳам зад. ҷо ёдоварист ки дар як муддати кӯтоҳ рақобатҳои марҳилаи якум ҷамъбаст шуданд, махсусан 4 даври охир пай дар ҳам мо тавре мебинем дар муддати 2 ҳафта ҷамъбаст шуда истодааст. ҷо ёдоварист ки дар пеш дастаҳои мунтахаби Осиёро марҳилаи интихобӣ интизор аст, аз ҷумла дар гурӯҳе ки тими миллии Тоҷикистон қарор дорад. рақобатҳо дар шаҳри Душанбе баргузор мешаванд ва ҷои таъкид аст ки дар як гурӯҳ ҳамроҳи мо яке аз дастаҳои қавитарини Осиё тими миллии Ҷопон қарор дорад. ҳарчанд мо дар охирин бозӣ тавониста будем Ҷопонро шикастем, аммо қудрат ва тавоноии ин кишвар дар риштаи футзал ба ҳамагон маълум аст. баъд аз Эрон дуюмин дастаи қавитарин дар қитъаи Осиё маҳз дастаи мунтахаби Ҷопон мебошад. ду дастаи дигар дар гурӯҳи мо Макау ва Камбоҷа ҳастанд, на он қадар дастаҳои қавӣ. бале ҷои ёдоварист ки дар гурӯҳи охир, яъне гурӯҳи H, ҳамагӣ 3 даста аст: Афғонистон, Мянмар ва Малдив. аз ин рӯ мо метавонем бигӯем натиҷаи бозӣ муқобили дастаи заифтарини гурӯҳ ҳам дар гурӯҳи мо ва дар 6 гурӯҳи боқимонда ба эътибор гирифта намешавад.
گروه آخرین گروه هشتم طور گفتیم از 3 دسته عبارت است. 8 دسته جوی یکم و 7 دسته جوی دوم به مرحله نهایی راه پیدا میکنند و بعدا با قطار آنها دسته منتخبی اندونزیا شامل می شود که میزبان مسابقه است. از احتمال دور نیست که در روزهای نزدیکترین جامعه تعلیم تمرینی دسته منتخب تاجیکستان آغاز می شود و بعدا می‌خواهیم دید که کدام بازیگران را سوی مربیان تیم ملی کشور به دسته جلب میکنند. بازیگران دیگری که این لحظه به میدان برآمدند اکنون حرکت را در حد دسته سپر دوام میدهند، از جمله رافائل کامیلو، اقبال واسیدزاده کاپیتان دسته، رقم 8 رقم 75 نظیف خان نبیجانوف، بازیگری جوان بسیار با استعداد است. و باز یک بازیگری دیگری لیگانر فیلیپ ویرا به حساب می‌رود. یعنی ایواز شوی چهارگانه اینجا دیده میشد. تو باز تگی پوی فیروزبک مرادов گذشت. عذر میپرسد از همدستش با وقتی او توپ را سوی دروازه نه بلکه به سمت دیگر رفته ایستاده بود. ببینید ضربه بسیار قوی اما فیروزبک مرادов برگردون. باز تو به اختیاری بازیگران امانت بانک برگشت. و طور میبینید در حتی دسته امانت بانک هم بازیگران اندک ایواز شدند. خوب اینجا ویرانشتنی قاعده بازی را دوبار به اعتبار میگیرند. امید کوزیف به خطا راه داد. حالا به نزدیک خود دعوت کرده صحبت میکند با او سرداوری دیداری امروزه سفرعلی محمدی زاده، اما ویرانشتنی قاعده بازی واقعا آنجا دیده شد. تو از میدان بیرون میبراید. ضربه کنجی است با فایده دسته مهمان. اقبال واسیدزاده پرتافتی بسیار خوبی او، اما ضربه طوره میبینید این دفعه چندان خوب نبود. این مراتب ضربه رو فیلیپ ویرا اجرا کرد. خوب نکروز علی محمدов در بازی امروزه طور دیده می شود به دسته امانت بانک کمک کرده نمیتواند. یکی از بازیگران مهمترین دسته مذکور است نکروز، اما در دیداری امروزه اشتراک ندارد. باز هم خلافاولانه فشار میآورند این لحظه ها بازیگران دسته سپر، اما نتوانستند توپ را بگیرند و حریف هجوم را دوام میدهد. امکانیت برای ضربه زنی پیدا شد، لیک ضربه خطا بود. و طور ما دیدیم رمز امروخانوف در لحظه قبلی ضربه را خطا اجرا کرد. اینجا اکنون ببینید در عکس هجوم نوبتی چگونه شانس برای دسته سپر پیدا شده ایستاده است. فیلیپ ویرا باز هم ضربه زد. اینجا توپ را با این نوبتی بازیگران دسته مهمان را میبینیم. ضربه بسیار قوی دروازه‌بان
тавонист ин зарбаи хатарнокро бартараф кунад. Як бори дигар ҳоло мо мебинем танҳо барои мо вазъияти пештар аз инро нишон медиҳанд. ҳолате ки Филиппе Виера зарба зад ва боз мо идомаи талошҳои бозигарони дастаи Сипарро мебинем. чӣ голи зебое ин лаҳзаҳо дида мешавад дӯстони гиромӣ. аҷаб зарбае буд дар ин ҳолат аз сӯи бозигаре ки инак дубл карда истодааст. дар муддати бениҳоят вақти кӯтоҳ Эдуардо Агналдо ба задани голи дуюм даст ёфт. тӯбро бо пои чап қабул кард ва бо қафои пои рост зарба зад. таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳаминҷо бениҳоят олӣ, бениҳоят зебо, фавқулода зебо ҳатто метавонем бигӯем дӯстони гиромӣ. ва бо ҳамин дар дақиқаи ҳафтум ҳисоб 2-0 шуд ба фоидаи Сипар. фикр мекунам бо он оғозе ки дастаи Амонатбонк дар рақобати имрӯза дорад, ҳеҷ умеде боқӣ намондааст барои наҷоти дидори имрӯза. ба ҳар ҳол ин бозӣ аст, шояд давоми дақиқаҳои баъдӣ рафти ҳунарнамоии онҳо иваз шавад, бозиашон ҳам тағйир ёбад. аммо ҳоло дар ибтидо Амонатбонк аслан ҳеҷ муқобилияте ба дастаи Сипар нишон надода истодааст. аслан чунин кӯшиш ҳам аз сӯи онҳо мо тӯли чанд дақиқаи охир надидем. бештари вақт зери фишори ҳариф қарор мегиранд ва пайваста ақибнишинӣ мекунанд. гоҳ-ногоҳ фурсатҳо ҳам пайдо мешаванд, лек аз онҳо истифодаи босамар аслан то ин лаҳза дида нашуд ва ҳуҷуми навбатиро ҳам тавре мебинед Амонатбонк ба нуқтаи ниҳоӣ расонида натавонист. бо кӯмаки Парвиз Раҳматов дар лаҳзаи қаблӣ Фирӯзбек Муродов вазъиятро бартараф кард. хуб, хато буд инҷо бидуни расиш ба бозигарони Амонатбонк. توپ با دروازه‌بان پاس داده شد و ضربه آزاد با فایده دسته امانتبانک. چون این خطا خیلی کم اتفاق می‌افتد در بازی دسته‌هایی که کسبی هستند، اما اینجا طور ما می‌بینیم چون یک اشتباه به میان آمد. پایده ویرانکنی‌ها 2-1 است. دو دفعه بازیگران امانتبانک، یک دفعه بازیگران سپر پایده بازی را ویران کردند. اجازه داده شد. ضربه را ما می‌بینیم، اما توپ از پهلوی دروازه می‌گذرد. محسن محمدزاده نه اونقدر ضربه خوب و خطرناکی زد. امانتبانک در موسم گذشته طور گفتیم بسیار عالی در سوپرلیگای فوتبال تاجیکستان اشتراک کرده بود. در مرحله پلی‌آف تا نیم نهایی رسید و بعداً باز در رقابت برای جای سوم فعال بود. اما در موسم کنونی حالا در ابتدا هنرنمایی دسته امانتبانک چندان خوب نیست. و طور ما می‌بینیم این دسته با 9 امتیاز در زینه چهارم جدول مسابقه بعد از 6 دوره رقابت قرار دارد. ولی از احتمال دور نیست بعد از خاتمه رقابت‌های دوره مذکور موقع این تیم باز هم پایین‌تر می‌فراید. اینجا امکانیت بود اکنون باز برای دسته سپر و طور می‌بینید پرویز رحمتوف نزدیک بود برای زدن گل. پس بسیار خوبی اگنالدو، بعداً حرکت‌های جالبی پرویز رحمتوف و پیش روی او را صابرجان گلیاکوف خواست بگیرد، اما او نیز موفق نشد. هفته گذشته دسته امانتبانک در رقابت با کلوب مرکزی ورزشی ارتش 4-1 کامیاب شد
ва аз яке аз рақибони дигари наздиктарини худ дар ҷадвал ба ин тартиб пеш гузашт. ҳоло дастаи артиш ҳам баъд аз 6 даври рақобатҳо 9 имтиёз дорад. фурсати зарбазанӣ пайдо мешавад, аммо пешироҳи зарбаи бозигари рақами 17 хусрав қаюмов гирифта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. фурсат барои дастаи амонатбонк, аммо ин имкониятро онҳо дуруст истифода карда натавонистанд. хуб, биёд бубинем. Собирҷон Гуляков зарба зад ва Парвиз Раҳматов тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. тайм-аут гирифта мешавад. дӯстони гиромӣ, ҳоло ин нахустин тайм-аут дар ҷараёни қисми якуми бозии имрӯз аст. бори дигар мебинем ҳолатро. голи якум Агналдо бо як зарбаи бисёр хубу дақиқ тавонист ҳисобро кушояд. ва ин голи дуюм ки ин гол боз ҳам ба маротиб зеботар буд назар ба голи қаблӣ. Собирҷон Гуляков акнун фишор тавре мебинед бештар шуда истодаст аз сӯи бозигарони амонатбонк. илова бар ин онҳо бо бозигари панҷум дар майдон ҳастанд. Умед Кузиев байси бозигари панҷум дар майдон ҳаракат дорад. хело барвақт аст фикр мекунам барои ин кор, зеро танҳо ҳоло нисфи вақти нимаи якум гузаштааст. дар пеш ҳам дақиқаҳои боқимондаи қисми аввал ва баъдан ба пуррагии қисми дуюм дар ихтиёри амонатбонк аст. Мусин Муҳаммадзода хело хуб ҳаракатҳои ӯ баъдан пас, вале зарбаи задаи Рамзан Амрохонов бартараф шуд. ва тӯбро гирифтанд бозигарони дастаи Сипар ва баъдан тавре дида мешавад қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳатто корти зард ҳам довар нишон дод ба бозигари амонатбонк. биёд бубинем ҳолатро. Рамз Амрохонов дидаву дониста ҳарифро ба замин афтонд ва маълум буд ки ҳадафи ӯ онҷо боз доштани ҳуҷуми хатарноки рақиб аст. зеро дарвоза ҳам холӣ буд. ба ин тартиб корти зард ба мавқеъ нишон дода шуд аз сӯи сардовари рақобати имрӯза Сафаралӣ Маҳмадизода. ман бояд бигӯем яке аз доварони бисёр хуб дар суперлигаи футзали кишвар аст Сафаралӣ Маҳмадизода. чандин бозиҳои ҳассос ва муҳимтарини марҳилаи якуми чемпионатро, бозиҳои марказиро масъул ҳакамӣ кард ва кори бисёр хубу шоиста ҳам дошт.
Фирузбек Муродов бештар меояд, пас медиҳад, аммо тавре дидем бозигари дастаи Амонатбонк дар ҳолати қаблӣ Насим Шарипов ҳолатро бартараф кард. Ба дастаи Сипар бо доштани чунин як дарвозабоне дар майдон бозигари панҷум лозим нест. Инҷо дарвоза холӣ монда буд, вале бозигари Амонатбонк нишонро хато гирифт. Аз дур зарба роси дарвозаи холӣ мондаи Фирузбек Муродов буд, вале тавре шумо ҳам дидед зарба баландтар иҷро шуд. ҳарчанд бозигарони дастаи Сипар инҷо тӯбро мегиранд, вале довар ишора мекунад ки бо қоида вайронкунӣ ин кор сурат гирифтааст. махсусан Назифхон Набиҷонов дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. идомаи ҳамларо мебинем ва чӣ гуна шонс! Тӯб тақрибан аз болои хатаки дарвоза аз майдон берун карда шуд. Баъд аз зарбае ки Рамз Амрохонов иҷро кард аз канори рост. Биёед такрорам бубинем. паси бисёр хуби Насим Шарипов ба ӯ буд ва баъдан ҳолатро бозигари бо таҷриба Рафаэл Камило ки аз Бразилия аст бартараф намуд. Муҳсин Муҳаммадзода аз ҳамдастааш хоҳиш карда истодааст ки пештар биёяд. Инак шонс пайдо мешавад ва зарбаи бисёр қавӣ аз сӯи Муҳсин Муҳаммадзода. бозигарони ҳариф ҳам хело хуб медонанд зарбаҳои қавитарини легионери дастаи Амонатбонкро. онҳо ду нафара худро сипар карданд дар насти тӯб, вале баъдан маълум шуд ки ҳоҷат ба ин кор набудааст, зеро зарбаи задаи Муҳсин Муҳаммадзода хело ва хело баланд буд. тӯб аз майдон берун мешавад. Рустам Ҳамидов сари вақт ба қафо баргашта омада натавонист. дарвозаро холӣ монда боз ҳам пеш меравад Фирузбек Муродов. фикр мекунам дар ин гуна мавридҳо шояд ба чунин кор он қадар ҳоҷат нест, зеро бозигарони ҳариф метавонанд бо андаке айёрӣ аз чунин ҳолат самаранок истифода бурда дарвозаро рах накунанд. бозигари панҷум дар майдон аст, боз дар ҳайати дастаи Амонатбонк. боз ҳам Умед Кузиевро мо дар чунин нақш мебинем ва дарвоза холӣ буд дар ин лаҳзаҳо, аммо зарбаи задаи Фирузбек Муродов тавре дида мешавад рост сӯи дарвоза нарафт. Собирҷон Гуляков ба иштибоҳ роҳ медиҳад. шумораи қоида вайронкунии бозигарони Амонатбонк ба 3 то расид. Парвиз Раҳматов тӯбро мегузорад инҷо ба ҳамдастаи дигараш Рустам Ҳамидов. хуб, моро ислоҳ мекунанд, ба 4 то расидааст қоида вайронкуниҳои бозигарони Амонатбонк. аммо дар он намолавҳае ки доварон доранд онҷо 3 навишта шудааст. дӯстони гироми, агар аҳамият дода бошед, инҷо дар қисми болоӣ дар гӯшаи самти чап
عددی 3 نوشته شده است که محض همین شماره قاعده ویرانکنی‌ها رو نشان می‌دهد. سپر باشد تا کنون تنها یک بار قاعده بازی را ویران کرد. با حساب گرفتن قاعده ویرانکنی‌ها از اون جهت مهم است که بعد از 5 قاعده ویرانکنی، یعنی در صورت قاعده ویرانکنی ششم دبل پنالتی تعیین کرده می‌شود. سوی دروازه همان دسته که شماره قاعده ویرانکنی‌اش از 5 تا می‌گذرد. рамзан рухонов тубро нигоҳ медорад. собирҷон гуляков, муҳсин муҳаммадзода. хуб муҳсин ишора карда истодааст ба ҳамдастояш ки ба куҷо раванд. партофти ӯ натиҷа надод. дарвоза холӣ аст. зарба ва ҳисоб 3-0. акнун тавре мо шумо мебинем чунин стратегия ё нақшае ки дастаи амонатбонк дошт ба онҳо на танҳо кӯмак накард, балки бар зарари онҳо хотима ёфт. онҳо инак голи сеюмро ҳам аз тӯри дарвозаи худ маҷбуранд берун бароранд. иштибоҳи бисёр дағали муҳсин муҳаммадзода. дар бозии қаблии амонатбонк ҳам ҳамин гуна хатоҳо аз сӯи ин легионер дида мешуд. имрӯз ҳам мо мебинем ва парвиз раҳматов ба задани гол муваффақ мешавад. фирӯзбек муродов баъзан вақту метавонад худаш ҳам зарба занад. инҷо паси ӯро мо дидем. идомаи талошҳои бозигарони дастаи сипар. ҳамин ҷо онҳо фишор меоранд дар наздикии ҷаримагӯҳи ҳариф. тӯбро гирифта натавонистанд, аммо прессинги онҳо давом дорад ва бинед чӣ гуна хатарнок ҳам ҳаст. инак тӯб ба ихтиёри онҳо гузашт. агналдо хост ба канори чап тӯбро равон кунад, аммо комёб нашуд. фирӯзбек муродов, рустам ҳамидов. боз як партофти дигар. парвиз раҳматов. зарбаи ӯ натиҷа надод. идомаи талошҳои бозигарони дастаи сипарро мебинем. бубинед онҳо аз ин вазъияти мушкил чӣ гуна берун шуданд. он ҳам бар ивази ҳаракатҳои фаъоли дарвозабон фирӯзбек муродов ва ҳамчунин паси зарурии рустам ҳамидов буд. то боз ба ихтиёри бозигарони дастаи меҳмон баргашт. идомаи талошҳои парвиз раҳматовро мебинем. як зарбаи бисёр қавӣ, аммо хушбахт исоев ин зарбаро баргардонд. ва боз як зарбаи қавитарини дигар аз сӯи парвиз раҳматов. хело партофтои хубу сари вақти аз сӯи ҳамдастояш аст. дар навбати худ парвиз раҳматов ҳам зарбаҳои қавитаринро сӯи дарвозаи ҳариф равон карда истодааст. мусобиқаи дар пеш истодаи ҷоми осиё ки болотар гуфтем бо иштироки 16 даста сурат мегирад. ин 18-умин ҷоми осиё аст миёни дастаҳои мунтахаб дар риштаи футзал, вале он марҳилаи интихобӣ барои ҷоми ҷаҳонӣ нест. зеро ҷоми ҷаҳонӣ ба фарқ аз ҷоми осиё дар 4 сол як маротиба сурат мегирад. рустам ҳамидов инҷо пас дод ба парвиз раҳматов. парвиз тӯбро гум кард, вале боз тавонист дар кӯшиши дуюм дар ихтиёри ҳамдастояш тӯбро нигоҳ дорад ва фурсати бисёр хубе инҷо аз даст меравад. ҳоло мумкин буд хетрик кунад.
эдуардо агналдо. Мед сари вақт Парвиз Раҳматов чӣ гуна ба канор пас дод, аммо эдуардо агналдо каме дер кард. تیم ملی کشوری ما در رشته فوتزال سال 2024 بزرگترین نتیجه را برای خود در جام آسیا به دست آورد. ما باری اول تا دور نیم نهایی مسابقه رفته رسیدیم و بعدا در سلسله ضربه‌های پنالتی دچاری ناکامی شدیم از ازبکستان. ولی در مجموع هنرنمایی دسته ما بسیار خوب بود و توصیه همین هنرنمایی ارزنده ما به مرحله نهایی جام جهانی فوتزال راه پیدا کردیم. آنجا هم مقابل دسته‌های قوی ترینی دنیا مثل مراکش و پرتغالیا بازی کردند. بازیگران تیم ملی فوتزال کشورمان پیش از آن با اسپانیا در همین مجموعه باشگاهی ورزشی که کاخ المپ نام دارد و در پهلوی ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه قرار دارد با دسته منتخب اسپانیا بازی بین‌المللی رفیقانه صورت گرفت. همچنین با دسته نیدرلند نیز ما چون یک بازی را دایر کردیم. خیلی بازی خوب و جالب بود، مخصوصا رقابت با اسپانیا. در این میدان بین‌نهایت پرشدت و جالب صورت گرفت. موفقیت در جام آسیا البته در آینده امکان می‌دهد تا دسته ما فرصت‌های نیروسنجی با چنین دسته‌های قوی‌ترین را پیدا کند. قاعده بازی ویران می‌شود. این دفعه اکنون کارت زرد نشان داده می‌شود با بازیگر دسته سپر. قبل از این هم فیلیپ ویرا قاعده بازی را ویران کرده بود، اما این دفعه قاعده ویران کنیش دقیق‌تر است. از این خاطر کارت زرد با او در دقیقه 19 هم نشان داده شد. و از همون نقطه‌ای که قاعده بازی ویران شد ببینید تقریبا نقطه اجرای دابل پنالتی است. برای اجرای ضربه آمادگی می‌بیند محسن محمدزاده. ضربه او برطرف شد. مبارزه ادامه دارد و در این لحظه ها ببینید چگونه امکانیت برای بازیگران امانت بانک پیدا می شود. ولی ضربه زده امیدکوزیف از پهلوی دروازه گذشت. اینجا حالتی در هم بر همی در نزدیکی دروازه دسته امانت بانک بود، نه معذرت در نزدیک دروازه سپر بود. و در هجوم بعدی وقتی ما و شما صحنه تکراری رو دیده ایستاده بودیم الکی با بازیگران دسته سپر میسر شد گل چهارم بزند. اقبال واسیدزاده در این لحظه ها گل زده است. ما حالا امکان داریم در لحظه های بعدی جریان گل چهارم رو ببینیم که چگونه با بازیگران سپر میسر شد تا توپ رو با دروازه حریف روان کنند. تو با بازی درآورده شد. ادامه تلاش‌های بازیگران دسته سپر، اما این کوشش هم دوره دیده می شود با بران نبود. اصلا نه هر یک هجومی که دسته مذکور تشکیل میکند در نهایت کار به نقطه نهایی آورده میرساند. خوب این حالت خطرناکی پیشتر از این رو برای نشان داده است. فرصتی که ادواردو اگنالدو استفاده کرده نتوانست.
Фирӯзбек Муродов. партофти тӯбаси ӯ хуб инҷо бо ҳамин дӯстони гиромӣ вақт тамом мешавад. нимаи якум ҷанбаст шуд бо ҳисоби 4-0 пешсаф аст дастаи Сипар дар баробари Амонатбонк ва тақрибан имконияти Амонатбонк дар баробари ҳариф надошт то ҳисобро баробар кунад. баъзе шонсҳо буданд барои голзанӣ, аммо аз онҳо тавре гуфтем истифода накарданд. қисми якум бо ҳамин ҷанбаст мешавад. мо каме танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои нимаи дуюм. бо мо бошед. Эмоцияна бигир, эмоцияна бигир. Olha. Olha já. Gol dadın ne zaten şans.
дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мо бармегардем ба маҷмӯаи варзишии кохи олимпии шаҳри Душанбе ва дар ин майдон тавре болотар барои шумо гуфтем яке аз бозиҳои муҳимтарини даври ҳафтуми рақобатҳо дар мартилаи якуми лигаи олӣ ё ба истлоҳи дигар суперлигаи футзали Тоҷикистон ҷараён дорад. Амонатбонк муқобили Сипар бозӣ карда истодааст ва баъд аз хотимаи нимаи якум тавре мо мебинем ҳисоб 0-4 ва шумо аҳамият диҳед акнун бо дар назардошти оне ки ҳисоб чӣ гуна асту Сипар дар кадом ҳолат қарор дорад, онҳо қисми дуюмро чӣ гуна шурӯъ мекунанд. Бо бозигари панҷум онҳо рақобатро оғоз карда истоданд ва ҳадафам барои задани голҳои навбатӣ аст ки воқеан ҳам каме шояд дар ибтидои нимаи дуюми рақобат шигифтангез аст, зеро дӯстони гиромӣ чизе таҳдид намекунад ба Сипар, онҳо бартарии калон доранд аз дидгоҳи бозӣ дар баробари ҳариф ва Амонатбонкро ҳам мо дидем он стратегияе ки доштанд ивази бозигари яъне ивази дарвозабон бо бозигари панҷум барояшон ҳеҷ кӯмак накард, баръакс голҳои сеюму чорумро баъдан ба дарвозаи худ сар доданд. хуб, биёед дар ибтидои нимаи дуюми рақобат боз ҳам ман ҳаятҳои ҳар дастаро барои шумо гуфта гузарам. ҳоло талошҳои бозигарони дастаи Сипарро мебинем. ирсоли тӯб натиҷа надод ва ҳаминҷо онҳо кӯшиш мекунанд фишор оранд ба бозигарони Амонатбонк. хуб, вайрон шудани қоидаи бозиро Сафаралӣ Маҳмадизода ба эътибор мегирад. дар ҳайати дастаи Амонатбонк бозигарони зерин ҳунарнамоӣ доранд. Дарвозабон Хушбахт Исоев рақами 2, рақами 10 Умед Кузиев капитани даста, рақами 55 Собир Гуляков, рақами 4 Муҳсин Муҳаммадзода, рақами 14 Насим Шарипов. ҳамчунин бозигарони дигар Муродҷон Муродов рақами 1, дарвозабони эҳтиётӣ Идибой Олимов рақами 7, Рамз Амрохонов рақами 11 ва рақами 17 Манучер Шарипов ҳастанд. Сармураббии даста Шерзод Ҷумаев. ҳайати дастаи Сипар Фирӯзбек Муродов рақами 22 дарвозабон, Лаша Куртанидзе рақами 20, рақами 14 Рустам Амидов, рақами 10 Парвиз Раҳматов, рақами 9 Эдуардо Агналдо. ино панҷгонаи аввал ҳастанд. ҳамчунин бозигарони дигар Муҳаммадҷон Шарипов рақами 88, Рафаэл Камило рақами 36, рақами 13 Филиппе Виера, рақами 8 Иқбол Воситзода, рақами 78 Баҳром Хоҷа, Саид Хоҷаев рақами 55, Мунир Саид Шарипов рақами 17, Хусрав Қаюмов ва рақами 75 Назифхон Набиҷонов. гурӯҳи бозигарони боқимондаи дастаи мазкурро ташкил медиҳанд. Сармураббӣ Сергей Каридзе аз кишвари Русия аст. дар ибтидои нимаи аввал дар дақиқаи дуюм аллакай мо голи Эдуардо Агналдоро дидем. баъдан ӯ дар дақиқаи ҳафтум голи дуюмро зад. фавқулода зебо буд голи дуюми ӯ. бо қафои пой тӯбро ба дарвозаи Амонатбонк равон кард ва баъдан ду голи дигарро бозигарони дигари бо таҷриба Парвиз Раҳматов ва Иқбол Воситзода ба ҳадаф расонданд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст. тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. хуб, тавре мебинед ҳоло ҳам бо бозигари панҷум онҳо ҳаракат карда истоданд ва дар нақши бозигари панҷум футболбози бо таҷрибаи ин тим Рафаэл Камило аст, рақами 36. Муҳаммад Шарипов, Рафаэл Камило, Рустам Ҳамидов. боз тӯб ба Рустам баргардонида мешавад. Агналдо низ маҳз ба Рустам пас дод. идомаи ҳамларо мебинем. вазъияти хатарнок аст. фурсат ҳаст. зарба ва ин зарбаи бисёр қавие ки буд аз сӯи Филиппе Виера ба назар расид. хуб, такроран мебинем ҳолатро. Собирҷон Гуляков бо ҳамроҳии Муродҷон Муродов зарбаро бартараф карданд. дарвозабони дуюми дастаи Амонатбонк ҳоло дар майдон аст ба ҷои Хушбахт Исоев. Ҳамидов пас медиҳад ба Рафаэл Камило. ба ҳамин тартиб гирдгардон тӯбро дар назди ҷаримагоҳи ҳариф ба ҳамдигар пас медиҳанд. бо ин роҳ албатта барои худ мавқеи озод, имкони хуби зарбазаниро ҷустуҷӯ мекунанд ва хонохоҳ
ҳаракатҳои зиёд, пасҳои зиёд ба якдигар, пасҳои кӯтоҳу миёна боис бар он мешавад ки холигиҳои муайяне пайдо шавад. Ҳатто бубинед дар ин ҳолат чӣ гуна баъд аз хатои бозигарони дастаи Амонатбонк боз як фурсат барои Сипар пайдо шуд. ибтидо худи бозигарони Сипар хато карданду тӯбро аз даст доданд, вале дар ду ҳолат ба ҳариф имконият надоданд ки аксулҳуҷум ташкил кунанд. бубинед чӣ гуна тӯбро мегиранд. Муҳаммадҷон Шарипов дар лаҳзаи қаблӣ фаъол буд. ҳар як бозигари дастаи Сипар чун тӯбро қабул мекунад, ишора дорад ба ҳамдастааш ки ба куҷо раванд ва дар куҷо кушода шаванд. ва то ҳанӯз онҳо бо бозигари панҷум дар майдон ҳунарнамоӣ доранд. мо тавре гуфтем бо доштани Фирӯзбек Муродов ҳоҷат нест ба доштани бозигари панҷум барои дастаи Сипар, аммо сармураббии даста дар ин бора фикри дигар дорад ва ҳамон тавре мо мебинем онҳо бо бозигари панҷум ҳоло ҳаракат карда истодаанд то комёбиҳои худро давом диҳанд. шонси навбатӣ аз даст рафт. Муҳаммадҷон ба қафо пас медиҳад. Дарвоза холӣ аст. акнун шояд имконият барои Амонатбонк пайдо мешавад. хело ҳам дер зарба зада шуд ва ҳам дар ҳоле зарба иҷро шуд ки аллакай дарвозаро маҳкам карда буд Рустам Ҳамидов. ва сӯи дигар зарбаи задаи Манучер Шарипов чандон қавӣ ҳам набуд. ростсӯи дарвоза дарҳол тӯбро равон мекунад Муродҷон Муродов, чун ӯ эҳсос кард ки дарвоза холӣ аст, метавонад комёб шавад, аммо зарбааш хато рафт. ҳолати қаблӣ вақте Муҳаммадҷон Шарипов зарба зад ва тӯб ба стуни дарвоза расида баргашт. хуб, ҳоло ивазшавии бозигарон дар дастаи Сипар ва тавре мо мебинем ба майдон бармегардад Фирӯзбек Муродов. хуб, ба хотири оне ки иштибоҳе ки қаблан буд такрор нашавад, Фирӯзбек Муродов ба тӯб нарасид, зеро чунин як зарбаи озод сӯи дарвозаи Сипар хотиратон бошад дар нимаи якум ҳам таъин шуд. дар ҳоле ки тӯб аз миёнаи майдон нагузашта ба ягон бозигари ҳариф нарасидааст, ба қафо ба дарвозабон пас додан лозим нест. Собирҷон Гуляков хато кард. тӯб аз майдон дед ба дастпаси ӯ берун шуда буд. имрӯз баъзе мушкилиҳои кадрӣ барои дастаи Амонатбонк ҳаст. мо аз ҷумла тавре гуфтем Некрӯз Али Маҳмадов яке аз бозигарони асосии ин тим дар рақобат иштирок накарда истодааст. идомаи талошҳои бозигарони Амонатбонк. Рамз Амрохонов, зарбаи ӯ бартараф мешавад. хело хуб, инҷо акнун ҳаракат мекунад Рамз ва ба бадани худ дар ҳолати қаблӣ тавонист тӯбро маҳкам намояд. идуин дарвозабон буданд бозигарони Амонатбонк чанд лаҳза ва Амрохонов дар ҳолати қаблӣ бисёр оқилона ҳаракат кард. тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи Сипар гузашт, аммо ин ҳамагӣ барои чанд лаҳза буд. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони Амонатбонк. инҷо талошҳо идома дорад ва авт ба фоидаи Амонатбонк аст. бале, тӯб бори охир ба Лаша Куртанидзе расида аз майдон берун шуд. дар баробари легионерҳое ки аз кишвари Бразилия ҳастанд дар ҳайати Сипар, боз Лаша Куртанидзе ҳам
намедорад боз як легионер дигар ки аз Гурҷистон аст. дар ҷараёни нимаи дуюми рақобат хело вақт тез ҷараён гирифта истодааст, тез сурат гирифта истодааст, агар аҳамият дода бошед дӯстони гиромӣ. сабаб дар ин аст ки тақрибан ист дида намешавад, тӯб ҳам аз майдон хело кам берун мебарад. пайваста тӯб дар майдон асту бозӣ бо сурати баланд идома дорад. умед кузиев баъси бозигари панҷум дар майдон акнун хоҳад буд. хуб, ҳоло амонатбонк ҳадафаш ин аст ки як гол зада андаке тафовутро коҳиш диҳад. шонси беҳтарин пайдо мешавад, аммо чӣ гуна аз ин имконият истифода бурда наметавонад Насим Шарипов. бениҳоят шонси хубе буд барои ӯ. хуб, тавре гуфтем ҳадаф ин аст ки гол зананд ва ба ин тартиб онҳо тавонанд бо голи шармшикани худ барои андаке беҳбуд бахшидани натиҷаи умумии бозӣ барои худ заминаро фароҳам оранд. аммо дар кул агар бигирем, ҳоло мо як бартарии зиёд, фишори зиёдро аз сӯи дастаи амонатбонк надида истодаем ки бо такя ба онҳо бигӯем амонатбонк қодир аст ба дигар кардани рафти бозӣ ва натиҷаи дидори имрӯза. ба ҳар ҳол то ин лаҳза ҳамин гуна тасаввурот пайдо мешавад ки амонатбонк аз нигоҳи бозӣ дар баробари Сипар хело сусту заифтар аст. лек ин футзал аст дӯстони гиромӣ, ҳар чиз шуданаш мумкин, бисёр чиз иттифоқ афтоданаш дар муддати кӯтоҳтарини вақт аз эҳтимол дур нест. борҳо мо ба ин чиз ишора кардаем. зарбаи задаи Рамз Амрухонов тавре мед бартараф шуд. зуд тӯб ба бӯз дароварда мешавад. муҳсин тӯбро боз ба Собир Ҷонгуляков бармегардонад. инҷо Умед Кузиев идомаи талошҳои бозигарони амонатбонк. боз ҳам хато аз сӯи Муҳсин Муҳаммадзода аст. қаблан як иштибоҳи бисёр дағали ӯ боиси голи сеюми ҳариф шуда буд. мо болотар таъкид кардем ки чунин хатоҳо аз сӯи ӯ кам нестанд. ва хотиратон бошад дар ҷараёни голи сеюм аз иштибоҳи ӯ боис барон шуд то ба дарвозаи холӣ монда тӯбро бозигарони Сипар равон кунанд. Фирӯзбек Муродов инҷо зарбаи задаи ӯ ба ҳамдастааш бархӯрд. Эдуардо Агналдо тӯбро нигоҳ медорад. Рустам Ҳамидов. Фирӯзам ба ҳуҷум метавонад ҳамроҳ шавад. боз пас ба қафо. ва инҷо зидди Муҳаммадҷон Шарипов тавре дида мешавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. мавсими ҷорӣ рақобатҳо дар Суперлигаи футзали кишвар интизор меравад назар ба мавсими гузашта боз ҳам ҷолибтару пуршиддаттар сурат гирад. инҷо тайм-аут гирифта шуд дӯстони гиромӣ. гап дар сари он аст ки дар садри ҷадвал ҳоло ягона дастае ки бидуни аз даст додани имтиёзе пеш меравад ин тими Сипар мебошад. вале то даври чаҳорум
ду дастаи дигар ҳам мисли онҳо пешсаф буданд. Ин дастаҳои Истиқлол ва Сорокампания буданд. Вале чун бо ҳамин ҳарифони асоситарини худ рӯбарӯ шуд Сипар, дар ибтидо бо ҳарифони заиф онҳо рақобат карданд. Бисёриҳо чунин андеша доштанд ки ҳоло аз имтиҳонҳои сангин дастаи Сипар нагузаштааст. Вале чун вақти гузаштан аз имтиҳонҳои сангин фаро расид, мисли рақобат бо Истиқлол, рақобат бо Сорокампания, дар ҳар ду бозӣ комёб шуданд бозигарони дастаи Сипар. ҳолате ки голи чорум зада шуд барои мо нишон медиҳанд. Фирӯзбек Муродов тӯбро ба бозӣ медарорад ва Иқбол Воситзода дарвозаро рахна мекунад. тавре гуфтем голи сеюм баъд аз хатои Муҳсин Муҳаммадзода буд. дар голи чорум бошад фориғболии бозигарони дастаи Амонатбонк дида шуд. акнун Сипар пешсафи ягона аст ва баъд аз хотимаи рақобатҳои даври ҳафтум ки анҷомбахши марҳилаи якуми Суперлигаи футзали кишварам ҳастанд, ин тим метавонад ягона дастае бошад ки бидуни аз даст додани ҳеҷ имтиёзе садрнишин аст. ва бо дар назардошти бозии имрӯзаашон ба ин чиз ҳам шаку шубҳа боқӣ намемонад, зеро дар баробари Амонатбонк бо ҳисоби 4-0 пешсафанд. дар ин давр Сорокампания 17-2 тавонист дар баробари дастаи Регар, яке аз заифтарин дастаҳои мусобиқа, комёб шавад. ҳамчунин дастаи Истиқлол муқобили клуби маркази варзиши Артиш бозӣ карду 4-1 пирӯз шуд. ва як бозии дигар бо иштироки дастаҳои Сомони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Равшани Кулоб дар назар аст. рости шояд он бозӣ ҳам хотима ёфта бошад, аммо ҳоло мо натиҷаи ниҳоии он ва ҳисоби ба қайд гирифташударо дар он рақобат дар даст надорем. ва баъд аз хотимаи бозиҳои даври ҳафтум дар Суперлигаи футзали кишвар як муддат танаффус хоҳад буд то ибтидои моҳи октябр. зеро тавре гуфтем шур аз 20 сентябр моро рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё интизор аст. дар гурӯҳи Си Тоҷикистон ки мизбон аст, рӯзи 20 сентябр бо Макао, 22 сентябр бо Камбоҷа ва 24 сентябр бо Ҷопон дастаи мунтахаби мо нерӯ месанҷад. ба дарвозаи холӣ монда боз ҳам бозигарони Амонатбонк наметавонанд тӯбро равон кунанд. фишор хело зиёд, аммо Муҳаммадҷон Шарипов тӯбро нигоҳ медорад. Агналдо, Муҳаммадҷон Шарипов тӯбро хело хуб нигоҳ дошт. Муҳаммадҷон албатта аз ин ҷиҳат бояд маҳоратҳои волои ӯро ситоиш кунем. мавсими гузашта Муҳаммадҷон Шарипов беҳтарин бозигари Суперлигаи футзали Тоҷикистон эътироф шуда буд. мавсими гузаштаро ӯ дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе сипарӣ кард ва акнун ба ҳайати Сипар пайваст. умуман Сипар баъд аз як муддати кӯтоҳи набудан дар рақобатҳои Суперлига боз баргашт ва бо ҳайати бениҳоят қавиву бо ҳадафҳои бузургтарин дастаи шаҳри Хуҷанд ба рақобатҳо баргаштанашро болотар ишора кардем. аз ҷумла чанд бозигари тими миллии кишвар ба ҳайати ин бошгоҳ ҷалб шуд. Муҳаммадҷон Шарипов, Фирӯзбек Муродов, хуб Рустам Ҳамидов ҳам яке аз бозигарони хуб аст ки ба ин тим омад. ҳар се онҳо аз Истиқлол омаданд. боз Иқбол Воситзода, Парвиз Раҳматов бозигарони бисёр хуб дар ин тим ҳастанд аз бозигарони тоҷик ва 4 легионере ки иловатан ба онҳо ба бошгоҳи мазкур ҳамроҳ шуданд. тавонои дастаи мазкурро хело боло бурдан. зарбаро мебинем ё на, хело тӯлонӣ буд таркибборои бозигарони дастаи Сипар. инҷо акнун дарвоза холӣ аст. хафотар бармегардад Рустам Ҳамидов. ҷои ӯро акнун бозигари панҷум мегирад, вале
дастаи Амонатбонк натавонист аз фурсати қабли дуруст истифода барад. ҳоло тӯб дар ихтиёри онҳо аст. Собирҷон Гуляков пас медиҳад ба Умед Кузиев. Рамз Амрохонов бошад, хост нуқтаи ниҳоиро гузорад, аммо комёб нашуд. Рафаэл Камило дар нақши дарвозабони панҷум, мазарат, дар нақши бозигари панҷум албатта рақобатро идома медиҳад ва ба кунҷи наздики дарвоза зарбаи бисёр қавии ӯро мо дидем. Инҷо акнун боз як зарбаи дигар аз сӯи Филиппе Виера буд. бозигарони бразилӣ бо доштани анамин гуна зарбаҳои маҳкаму қавӣ хело тафовут доранд аз бозигарони легионери кишварҳои дигар. бениҳоят зарбаҳои маҳкаму қавӣ сӯи дарвозаи ҳариф аз сӯи онҳо дида мешавад ва аз кӯчактарин имконияте ки барои зарбазанӣ ҳаст, онҳо мехоҳанд самаранок истифода баранд. Рустам Ҳамидов хуб рақобат идома дорад. Муҳсин Муҳаммадзода ва зарбаи задаи ӯ каме хато меравад. аз ҳайати дастаи Амонатбонк ягона нафаре ки бештар кӯшиш карда истода сӯи дарвоза зарба занад маъз Муҳсин Муҳаммадзода аст. баъзе ҳолатҳо мо зарбаҳои Рамз Амрохоновро ҳам дидем, аммо на он қадар зарбаҳои қавӣ буданд. аз сӯи дигар дар ҳайати дастаи Амонатбонк бозигарони бо таҷриба мисли Насим Шарипов, Умед Кузиев ҳастанд ки аз онҳо мо фаъолии бештарро интизорем. дар нимаи якум Умед Кузиев ҳолате буд ки худаш як вазъияти хатарнокеро ба вуҷуд овард, аммо комёб шуда натавонист. Лаша Куртанидзе тӯбро ба бозӣ медарорад ва зарбаи задаи Иқбол Воситзодаро бозигарони Амонатбонк бартараф карданд. хуб, довар ишора мекунад ки онҷо хатое сурат гирифт ва баъд аз ишораи ӯ бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. Муродҷон Муродов, на, инҷо акнун партофти ӯ ба ин канори майдон комилан бенатиҷа, зеро касе набуд то ба тӯб бирасад. мо умедвор мешавем ки дастаи мунтахаби футзали кишвар ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё роҳ пайдо мекунад ва дар ҳамин ҷо ба мавриди дастёрдовар шавем ки аз 27 январ то 7 феврал дар кишвари Индонезия 18-умин ҷоми Осиё дар риштаи футзал миёни дастаи мунтахаби қораи мазкур сурат мегирад. хело рақобатҳои ҷолибу диданиро мо интизорем ва тими миллии кишварамон солҳои охир дар риштаи футзал ба комёбии назар раст ноил шуд. муваффақиятҳои хубе буд. мо албатта интизори он ҳастем ки аз нав қабл аз ҳама ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё мебароем ва баъдан боз комёбиҳои дигар насибамон мешавад. чун дар таърихи худ мо бори аввал танҳо дар соли 2024 тавонистем то ним ниҳоии мусобиқа расем ва соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳонии футзал ҳам шавем. Васиргей Каридзе барои
он вокунише ки чанд лаҳза пештар аз ин дошт корти зард нишон дод Сафаралӣ Маҳмадизода. Сардовари рақобати имрӯза. خیلی توبرابوی خوب ادامه حرکت های اقبال واسیدزاده و داور اشاره میکند که ضد او قاعده بازی ویران شد. حالت که از صابرجان گولیاکوف او توپ رو گرفت و بعدا میدونید ما صابرجان اندکی با دستش حرکتی زیادتی داشت قاعده بازی از سوی او ضد اقبال واسیدزاده ویران شد. مسافت دورتر است. شاید از این نقطه ما ضربه رو نبینیم. هم دستای دیگرش فاولانه کوشش کردند تا در ترکیب روی مذکور اشتراک داشته باشند، اما انسالی آخرین از کنار چپ نتیجه نداد. مبارزه بسیار هم پرشدت رو این لحظه ها میبینیم. اقبال واسیدزاده در پایهای خود استوار باقی میماند و توپ رو نگاه میدارد. پرویز رحمتов. و اینجا لاشا کورتانیدзе توپ رو در میدان نگاه داشته نتوانست. ما در قسم دوم تا کنون گل رو ندیدیم. من نیمه دوم برابر جریان دارد، گوییم خطا نیست. ولی حسابی عمومی همانطور میبینید 4-0 به فایده دسته سپر. فرصتی ضربه‌زنی پیدا میشود یا نه؟ نه. اما تو با آخر ببینید در همان نقطه‌ای که توپ را از دست دادن بازیگران سپر تلاش میکنند و حریف را مجبور کردند که خطا نماید. شانسی نوبتی برای لاشا کورتانیدзе، اما این دفعه کن ضربه زده او را مرادجان مرادov برطرف کرد. باز یک ضربه قوی دیگر سوی دروازه مرادجان مرادov، اما این ضربه رو هم مراد برطرف میکند. کورتانیدзе اندک زیدی و بازیگری حریف دغل بازی کرد، اما کارتو به برخورد رفتن نرسید و در این حالت باشد زیدی اقبال واسیدزاده ویران شدن قاعده بازی دیده می شود. همچنین داور اشاره دارد که این قاعده ویران کنی پنجم بود از سوی بازیگران امانت بانک. دقیقه آخرین جریان دارد. خوب این تلاش هم اینجا نتیجه نمیدهند و حساب 5-0 می شود. طور ما میبینیم رستم حمیدov اشاره بر آن دارد که او شاید میتوانست در حالت مذکور توپ رو نگاه دارد و امکان دهد برای گلزنی با پرویز رحمتov، اما خودی او
ба задани гол даст меёбад, зеро дар ҳолате ки тубро буд аз бозигари Амонатбонк фаули мас Рустам Ҳамидовро мо шумо дидем. биёед бубинем ҳолатро. ана ҳаминҷо бале гол ба номи ӯ навишта мешавад. дигар Рустам албатта илоҷ надошт ки рафта тубе ки ба дарвоза даромада истодааст онро боз дорад ва имкон диҳад ба ҳамдастааш Парвиз Раҳматов то ӯ гол занад. аз эҳтимол дур нест Парвиз Раҳматов дар рӯи хати нишонзанҳо пешсаф аст ва мехост боз як голи дигар ба номи худ сабт кунад ва бо ин ро пешсафии худро дар рӯи хати нишонзанҳои беҳтарин давом диҳад. аммо чун ин ҳолат ба миён наомад, тубрабои навбатӣ дарвоза холӣ аст, зарба иҷро мешавад ва ин ҳолатро Насим Шарипов бартараф кард. мо голи шармшикани дастаи Амонатбонкро мебинем ё на? зуд туб ба бозӣ дароварда шуд, фурсат бениҳоят кам барои дастаи мазкур. зарбаи задаи Муҳсин Муҳаммадзода бартараф мешавад. Агналдо паси ҷавоби ӯ ва Муҳсин Муҳаммадзода ин дафъа акнун кӯмак кард. Рамз Амрохонов пас аз сӯи ӯ ва шонси беҳтаринро истифода карда наметавонад Собирҷон Гуляков. бо ҳамин дӯстони гиромӣ рақобат бо иштироки дастаҳои Амонатбонк ва Сипар дар доираи бозиҳои даври ҳафтуми Суперлигаи футзали Тоҷикистон ҷанбаст шуд. бо ҳисоби калони 5-0 дастаи Сипар дар баробари Амонатбонк пирӯз шуд ва муқобили ҳамаи ҳарифони худ дар марҳилаи якуми рақобатҳо дар Суперлигаи кишварамон дастаи соҳили Рудисир комёбӣ ба даст оварду бо 21 имтиёз дар зинаи аввал мусобиқаро ҷамъбаст кард. Амонатбонк бо 9 имтиёз дар қисми миёнаи ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонад. дӯстони азизу арҷманд, исори сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед. якҷо бо шумо ҷараёни ин рақобатро аз маҷмӯи варзишии Кохи Олим ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. бо ҷамъи кормандони эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол дар хидмати шумо будем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр. Gol dadı ne zaten